ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар кӯчаи Испечак 2 назди 112 микрорайонда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, дар ин ҷо тараб хонаи Аҷва, аз ин тараф таваллудхона ва камтар болотар мерем 102 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 6 хонага мебошад дӯстони гиромӣ, бо масоҳати 126 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 5 ошёна иборат аст. Хона бениҳоят як проекти аҷиб дорад дӯстони азиз, планировкаи аҷоибот бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ин ҷо даромадгоҳ мебошад, роҳ рав, якум ҳуҷра дӯстони азиз. Аз ин тараф медорем ошхона, балкон, дар ин ҷо ҳаммом, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра, шашум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо ошхона ва дар ин ҷо бошад балкон. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо, мағозаҳо, тарабхонаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. Ва ин буд дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо сеюм ҳуҷра. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Отоплениям ҳаст, 100% кор мекунад. ин панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо дуюм ҳаммом ва ин бошад ҳоҷатхона. шашум ҳуҷраи истиқоматиро метавонед ҳамчун ҳуҷраи кӯдакона истифода баред. сабти хона ба анҷом расид. Нархи хона бошад 1 миллиону 550 ҳазор сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Барори кор, худо нигаҳбон.